салом дӯстони канали мо. тӯли чанд рӯз буд ки видео дар канал набуд. акнун боз тасмим гирифтем хотири шумо мухлисони ММА-ро шод кунем. ҳама меҳнати мо барои шумо аст. шумо дастгирӣ карданро фаромӯш накунед, дар видео лайк монда обуна шавед ва мо оғоз мекунем. дӯстон, мо ба шумо либосҳо ва пояфзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешниҳод мекунем ки онҳо ҳам стили спортивнӣ ва ҳам классика мебошанд. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон аст. одамони боварӣ ва нархҳои дастрас. барои тамошо кардани дигар намуди либосҳо дар силкаи телеграм канал ки дар зери комментария ҳаст худи ҳозир дароед ва либоси таби дили худро интихоб карда фармоиш диҳед. варзишгари лигаи СА Осимхон Раҳмонов ба Атагон ба наздикии Бар мегардад. акнун варзишгари тоҷик бо варзишгари брезилиягии Аллан Гомеш дар Казан дар турнири СА 150 вомехӯрад. бояд гуфт ки ҳарду варзишгар дар турнири гузашта СА 151 ғалабаҳои ҷолиб гузаронданд ки ҳамин боис шуд ки байни онҳо муҳориба ташкил шавад. муҳориба 19 май дар вазни сабук баргузор мегардад ки мо ба Осимхон омодагии хубро таманно мекунем ва мегузарем ба хабари навбатӣ. Фаридун Одилов варзишгари тоҷик ба варзишгари казоқ Даврен Эрмеков тариқи инстаграмаш огоҳинома навишт. салому алайкум ба ҳама хонумон ва ҷонобони азиз. ҳама вақт дар ҳама ҷо суханҳои ин гӯсфанд Давренро мешунидам ки мехоҳад ба ман ҷанг кунад, аммо чун акнун лаҳзаи ин кор аст, ӯ бо чӣ сабаб бошад ки хомӯш аст ва ҳатто пас аз муҳорибааш вақте ки аз ӯ пурсиданд фикр мекунам аз ҳаяҷон номи маро фаромӯш кардааст. ба ту лигаи СА шартнома пешниҳод мекунад ва ҳамчун мард шартномаро имзо намо ва барои суханони хуб ҷавоб деҳ. ва агар ӯ омода набошад, пас омода ҳастам ки бо Илхан Мусаев дар клеткаи СА баромад кунам. ҳеҷ гоҳ рақибонро худ интихоб накарда будам. аз ин рӯ танҳо газ Мусаев дар ҷанг бо табассум ҳам намерасид дӯстам. танҳо газ, навиштааст Фаридун Одилов дар саҳифаи инстаграми худ. мо умед бар он мекунем ки муҳорибаи байни Фаридун Одилов ва Даврен Эрмеков барпо мешавад, чун ин муҳориба яке аз муҳорибаҳои деринтизори мо мухлисони муҳорибаҳои омехта мебошад. шумо чӣ дӯстон? Фаридунро дар муҳорибаи навбатиаш бо кӣ дидан мехостед? фикратонро ҳатман дар комментария нависед ва мо бо шумо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. хайр дӯстон.